ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 27 сентябри соли 2024 ва пешкаши шумо 5 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва дар имрӯза навормон мешавад. Як хонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе, се хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, номи пештараш Қурғонтепа, се хонага дар шаҳри Кӯлоб, се хонага дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Айнӣ, яъне байни Садбарг ва чордомаи гардиши фурудгоҳ ва ҳавлии фурӯшӣ дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб, наздики терминали Чорбоғ, яъне ҷои таксиҳои Душанбе Хуҷанд. Хулас, ҳамаи ҳамин хонаҳои фурӯшии гуфтагимон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормонро то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар поёни вайни Гарадок ҷойгир аст, яъне маҳаллаи Навбаҳор. пушти 13 этажкада ҷойгир мебошад. худи бино аз 6 ошёна иборат аст. бинои новостройка. хона дар 5 ошёнаш ҷойгир мебошад. охирон этаж нест дӯстони азиз. бино аз 6 ошёна иборат аст. хона дар 5 ошёнаш ҷойгир аст. соҳиби хона менависад: барқ обуш ҳамавақта, 37 метри квадратӣ, як хонага. нархи хона бошад 330 000 сомонӣ. боз камтарак муомила дорад, менависад соҳиби хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз, ё ин ки боз хубтар мешавад, рафта аз пеши дида маслиҳат кунед. дар поёни вайни Гарадок ҷойгир аст. маҳаллаи Навбаҳор, 330 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, номи пештараш Қурғонтепа, дар пеши коллеҷи давлатӣ, се хонага мебошад. дар 9 ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. лифт дорад. хонаҳош калон менависад соҳиби хона. 84 метри квадратӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. бино аз 10 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. марҳамат. дар шаҳри Бухтар, пеши коллеҷи давлатӣ ҷойгир аст ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. худи биноям бинои новостройка мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, пеши светофори Скорида ҷойгир аст. чулучка, аниқтараш гӯем байни Садбарг ва чордомаи гардиши фурудгоҳ. 140 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. се хонагаи пурра дар 8 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. айни замон сохтмони бино рафта истодааст дӯстони азиз. дар 2 ошёна қарор дорад. нархи хона бошад $91 000, 970 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем ки соҳиби ҳамин хона боз се таи дигар хона дар ноҳияи Рӯдакӣ доранд. тамошобинони гиромӣ, 2 та 84 квадрата ва 1 та 169 квадрата. нархи 1 метри квадратиашон ҳамагӣ $350 мебошад. дар ноҳияи Рӯдакиам ҳамон биноям то 2 этажа бардоштагиам дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат, метавонед ё ин ки оиди хонае ки дар светофори Скори қарор дорад занг зада маслиҳат кунед, савдо кунед, ё ин ки агар хоҳед хонае ки арзонтар аст нархаш, дар ноҳияи Рӯдакӣ 2 та 84 квадрата, 1 та 169 квадрата, марҳамат, занг занед, муроҷиат кунед. нархи хонаҳои Рӯдакӣ, нархи 1 метри квадратишон ҳамагӣ $350 мебошад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, рӯ ба рӯи бозори Калонда ҷойгир аст. се хонага мебошад бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои Советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат аст дӯстони азиз.
хона чӣ хеле ки мебинед бо таъмири зебо таъмин аст ва бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Хона мехарен, медурӯену зиндагӣ мекунед. хона рӯ ба рӯи бозорда ҷойгир мебошад. Дар назди хона ҳам мактаб аст, ҳам масҷид, ҳам мағозаҳо. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ. таъмири хеле хуб дорад ва боз нархаш савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4343 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат. кадоме ки хонаи фурӯширо аз шаҳри Кӯлоб дархост кардагӣ буден, дар комментария нависдагӣ буден, марҳамат дӯстони азиз, нархаш савдо мешавад. 3 хонага 65 квадрат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғда ҷойгир аст. дӯстони азиз, деҳаи Чорбоғ кадоме надонад, дарвозааш назди терминали Чорбоғда ҷойгир аст, яъне назди ҷои таксиҳои Душанбе, Хуҷанд, Душанбе, Панҷакент. ҳозир ҷои нав кардагиян ҳавоя. баъди бозори Кушониён мебошад. дар наздаш боз пости гаӣ ҳаст. худи ҳавлии фурӯшӣ 7 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб ҷойгир аст, дар наздикии заправка, мағозаҳо, мактабҳо ва боғчаҳои кӯдакона. дар ҳамин деҳа ҳам мактаб аст, ҳам боғчаи кӯдакона, ҳам масҷид. ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. аз ҳавлӣ на он қадар дур мебошад. нархи худи ҳавлӣ 700 000 сомонӣ, 65 743 доллар, 6 миллиону 103 000 рубли русӣ ва нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг занед пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 2595 мебошад ватсап доранд. ва дӯстони азиз, ҳавлӣ хуб аст ва ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. масалкаша дар комментария видео мемонам, ҳатман даромада тамошо кунед. дӯстони азиз, дар ҳамон ҷо мо суроғаи ҳавлиро ва худи ҳавлиро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон дадем. ҳатман даромада тамошо кунед. бениҳоят табиати хуб дорад ва аз раҳи калон на он қадар дур мебошад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед, раҳмати калон ки моро дастгирӣ мекунед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.